ассалому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, мехоҳам ки барои шумо як хабари хуш ки курси англисӣ ки фарзанди ма мехона арзон кардагиян, нархша 250 сомон. духтаро кадоме ки мехоҳад ки курсда бумона дар ин рӯзҳои дарози тобистонӣ бекор, кӯдако дар хона нишаста дар каникул мехоҳанд ки ягон чиз омӯзанд дар ҳамин рӯзҳои истироҳатишон, шумо метавонед ки дар ҳамин курси англисӣ монен. бо дили пур бо тавсияи ма духтаро медонед ки ма ҳар каса тавсия намедиҳам. беҳтарин инсона тавсия додистам ки стажи коришон 7 солай беҳад фаҳмондан ҳамин тарзи дарсдиҳишон нағзе ки гудак тез дарк мекуна ба худ мегира. баъд вобастагӣ аз падару модарам аст ки назорат мекунен, вазифаҳоша тайёр мекуна. дар як ҳафта 3 маротиба дарси англисӣ мешава, дар ватсап через онлайн мегзара. беҳад нағзе духтари ма аллакай худаш гап мезана озодона. бо ма мехоҳам ки давом додан гира ки саводша беҳтарин куна. пага ояндаи ҳамиё дар дасти моай. мо ки хонондем ояндаи ё беҳтарин мешава. дӯстони азиз, дар 57 давлати рӯи замин забони англисӣ гап мезананд. забони англисӣ ояндаи беҳтарин медиҳад барои фарзандои мо. вақте ки забони англисия медонанд фарзандо дар ҳама ҷо кор пайдо карда метавонанд. ҳатто дар хона нишаста талаба мегиранд, дарс медиҳанд. фикрони ҳар як кӯдакро ба стандарти ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мегардонанд. барои ҳамин метавонем ки ҳар як падару модар фарзанди худшам аз хурдсолӣ боомӯзонем дарсҳои англисӣ, русӣ ки таҷрибашон ҳамин зеҳншон да тезтар медарояд. барои ҳамин дӯстони азиз, барои шумо ман номери муаллимаро дар рӯи экран мемонам, дар комментария закрепид мекунам, муроҷиат кунен, фарзандотона бимонен, дар каникулам хонанд, дар мактаб рафтаншонам боомӯзананд, ҳамин забони англисия аз худ кунанд, беҳтарин мешавад. духтаро хеле шуд видео накарда будам, ана бо як рецепти беҳтарин барои шумо мондам. рагали ки дарунаш бизе дора, варёнка ҳичи надора, бизе қатӣ мекунен, ҳам хеле бамазза мешава. рецептша бигирен, барои худтон бинависен. дар инҷа мода дар кура 3 дона зарди тухм, 150 грамм сметана, 240 грамм маргарин. маргарина хами я пачка 200 грамма гирем, бо ая пачка ним камтара ки дига гирен, ним камтар. баъд иҷада ор 400 грамм дар курай 2 стакан мешава. я пачка разрихлителои майдаи 10 грамма, як қошиқи калон разрихлитил, хай ванилин барои бизеш дар курай, камтарак намак дар ҳамин хамирша мешӯрем. дар уҷа сафеди тухм аз зарди тухм ҷудо кардам, барое ки сафедира бо ҳамроҳи 150 грамм шакар тайёр мондагим бо ванилин ба миксер бизе тайёр мекунем. дар даруни хамираш фақат 3 дона зарди тухм, сметана, маргарин, намак камакак, разрихлитил як қошиқи калон ва орд. ҳамашро якҷоя карда, аввал орду, намак, разрихлитил, маргаринро дар ҳарорати хона боша. маргарин духтаро ҳатман ки анами хел умочак тайёр мекунем, кортон осон шава. вақте ки тайёр кардем умочакша, умоч ба мисоли крошка меган дар бисёр наворҳо, мо ба забони тоҷикии худмон умоч мегем. вақте тайёр ки шудак, баъд ҳамроҳ мекунем зарди тухмро бо ҳамроҳи сметана. сметана фарқ надорад духтаро, 15%, 20% мешава. дар хамириш шакар надорад духтаро, хамириш бешакарай. ҳамин хел хамира мешӯрем, беҳад хушрӯ мешава. 400 грамм орд, бе ягон каму зиёд орд андохтан худаш туғри мешава. 2 стакани 200 грамма орд андозен. хай агар стаканои шумо майда боша, бо камакаки дига ҳамроҳ мекунен орд. агар хамир сусти бад боша, лекин беҳад сахтш накунен ки рагаликотон нағз намебиёяд. дар инҷа мо ба 3 золача тақсим мекунем хамирро, мемонем дар халаделник 10 дақиқа меистад, камтар рӯ мегира. бизера тайёр ки кардем, аллакай хамирро халаделник мебарорем. сафеди тухмро бо ҳамроҳи шакар, ванилин аввал худашро тоқа ба миксер лат мезанем. анамихи камтар каф карда баланд мешава. баъд шакарро камкамакӣ ҳамроҳ карда бо миксер лат мезанем. косае ки бизера мезанем ҳатман қоқ тоза боша. баъд ҳамроҳ мекунем охирда ванилина, барое ки баъзеҳо намехоҳанд ки бӯи тухм буроя сафедиш. камтарак ванилин ҳамроҳ мекунем, якам пачка, бо хали бӯша хушрӯ мекуна. агар ки ванилин надошта бошен, як капли уксус ҳам ҳамроҳ кунен, ҳамон запахша мегира, бӯи ҳамон тухма мегира. дар ҳарорати 150 дараҷада мепазен дар духовка. 150 да бисёри баъд
намепазинша хали сирхи бад нашава ҳами 150 да меиста камтар тилоранг мешава аллакай вай пухтагия бизеҳош қоқ меша дар нӯшда беҳад бамаза мешава ами биземона ширин мекунем да 150 грамм шакар қатӣ мақсад ним стакан шакар меравад стаканои ҳами 250 калон боша ним тапр шакар да сафедиш меандозем я 7 қошиқ шакар мешад духтаро хамира мегирем камтарак орд поштум тинак мекунем баъд амихе ба формаи рогалик мебарем камакаки бизеҳош меброя вай бояд броя барое ки бизе дам мекуна вақти пухтанда ай ҳамаи ҷош бояд бизеш броя беҳад бо хушрӯ мешава ин намуд рогалика ма пеш мекардам духтаро ҳами намуде ки ҳози ҳамин рецепт қатӣ мекардам дар нӯшда бизе дар бананчик мекардам да рогалик бисёр вақт варёнка ҳамроҳ мекардам ё чормағз ё мавиз ягон хали чизо ҳамроҳ карда бизешад фақат да ҳамин рецепт қатӣ бананчик да мекардам барои ҳамин духтаро рецепти беҳтаринае ма чандин сол шуд ҳамин рецепт қатӣ мекунам ба дараҷаҳош ба мазаҳай ҳам кӯдакода маъқул мешава ҳам худтон ошиқи ҳами печёни резонак мешавен беҳад ба мазаҳакай ба чой мехӯриша дили одама намегира ин намуд печёниҳо ина бинед чахел хамираш хушрӯй эластичния вақте ки шумо мепазен ку як намуд резонаки болаззат мешава рецепти оддияй навишта бумонен духтаро кадомеда ки дар корай ҳатман кӯшиш мекунам ҳамин наворора бо каротки карда дар телеграмам партом барои духтароe ки ютубшон кор намекунанд бисёриҳо мегӯянд ки ай мо кор намекунанд наметонем дида видеоҳои мара дар нӯшда амхе чормағз духтаро мекунем чормағзшам хе бисёр андозем ки бамаза мешава анам хе мепаза анами намуд иҷа бисёр ба духтаро баъд кӯдако аялав хурдиянша ма пухтаистам хинак шава гуфтум барои сахарни пудра када ай бамазагиша бе ҳами вай сахарни пудрам ширини бамазае хурданша бо сахарни пудра қатӣ бамазатар мешава раҳмати калон духтаро барои пурсидаантон барои суханҳои хуб худованд нигаҳбони ҳамаи мо бошад ак ҷой набошем сиҳату солим бошен ҳамеша болои сари фарзандода раҳмат ки мепурсен комментария менависен аз ҳамаи шумо миннатдорум лайка фаромӯш накунед лайка ҳатман бумонем боз як бонуи дига видеоҳои мо падилица мешавад тамошо мекунанд як рецепта як чай мо боомӯзанд беҳтарин мешавад дари гармӣ шишта дар хона мепазана мехӯранд нӯши ҷон мекунанд духтаро дар иҷа борои май хитой бо омадак борои заказ кардагим иҷада нехали кашило кардам дута кашило кардам иш барои яхмонакай у розвинами қитича барои яхмонакай ях тайёр мекунӣ холодильникай морозилникша қаҷои намегира не ки хеле яхҳои хушрӯ мешава дари фасли гармӣ ҳавои гарм баъд вентилятор кардам и вентиляторҳо беҳадди бад хубай ҳам об дора об мешапа бризг мекуна ҳавои хунукӣ метия қатъи об беҳад хушрӯ аи заказ кардам дута баъд губка заказ кардам ҳамин губка арзонак лекин губкаҳои оригиналай беҳад хафки хушрӯ мекуна ҳами шуштанда ҳамин губка кардам баъд палатка кардам барои пикник ягон ҷо рафтан палаткаи беҳад хушрӯ кепка кардам и дафъ бори бисёр накардам духтаро камакак барое ки ҳар доф тез ма бор заказ мекунам ина як паток кардам бо як патоки дига ягон чи дига бо заказ мекунам хулоса ҳамаи чизе ки ма дар рӯзғор дар кора ма ҳами сайти хитой заказ мекунам кадом мехоҳад ки бо омӯза дар курсҳои ма иштирок кунанд номерои ма дар муроҷиат кунед курси ма арзонай духтаро дӯстони азиз мо родом омадем озин меравем нимчамона мегирем меравем на зайнаб ҷолак гирифта иҷдар дара ҷара бинед чӣ хушрӯ будаям масабза ҷа истиқлола дӯстони азиз иҷда дорем мерем насиб када бошад
آفتابکی من شامی ما سحر شد، دفتری سپید از لانه بدر شد. برخیز با هم یک جای باشه، به کفتران دانه بپاشه، دانی ثواب خود بکاشه. آفتابکی من شامی ما سحر شد، کفتری سپید از لانه بدر شد. برخیز با هم یک جای باشه، به کفتران دانه بپاشه، دانی ثواب خود بکاشه. افسانه ای که خواندم به بالینه، برای خوابی آرام و شیرینه، حقیقتی بود از زندگانی، تا خوب و بد را تو بدانی، قدم برای بد نمانی. این ویدیو که دخترو аралаш میشوه که جایی که من رفتم نوار کرده بودم، این امی روزش بوده که من برای شما نوارو را میپرتم تماشا کنین که جای دایی روزی که من نوار نکردم دخترو همیخه ویدیو جمع شده هم ایجا یکی بارا میمونم تماشا کنین. در وطن عزیزمون هر جا فیراد میکنن میرویم میگردیم، همیخه هوا گرمه بهد گرم. نینیچمون برآوردیم، یک روزش روزی نینیچه بروری بود таваллуд кард келинмон зани додарам юсуфҷона бароварда будем. додари юсуфҷона и майдачия таваллуд шудак дада 34 буд, очам гирифтак шамҷа бароварданша беҳад шод шудем. духтаро ҷа бо як рӯзи дигаш бо як ҷои дигар рафтем, ҳами ҳар ҷой рафтагиёма барои шумо навор кардам. духтаро раҳмат ки қа рӯзо пурсиден, интизори наворҳои ма шудем. اینجا یک روزش همیشه شکرو فورد خیلی شکرو بسیار وقت میکنم دخترو و نوار نمیکردم. اینجا با یکی حواسم کرد نوارتون کردم. شکروی بامزه فطیری گنده میقتی. بعد چخلا همی پامیدوری از تابستون به حساچنی خشروای. اینجاش با یک روزی دیگرای دخترو باز. اینجا خونه اوچمای دخترو همی تورت هم خیلی بامزه بود. این تورت ای معجزه های جوی کاندیتری معجزه ها، شکلات نیای کریمش نوتلا به حد با مزه های. بعدم جه با سرجام شیشتیم همه کسا خونگی وقتی بودیم اکم آورد تورتم خیلی تورتش با مزه معجزه ها را اینم خیلی دخترها هر روزی ما یک جا رفتن گشتن نکل در گرمی. بعد شیشتیم خونه ده برای شما نوار کده بودم. با ایش یا روزی دیگه های حوالی رفته بودیم، زنی هیورم چپاتی پختک نوار کردم. رفتم که هم چپاتی چسباندیسته، هم خیلی چپاتی را ناز میبینم. دخترو به حد با مزه های با هر کس هم پختش نمیتونه چپاتی را نوزکای. زنی هیوری ما کدبانو های دستاش گلاینش چپاتی پختیسته. من اینجا کمتر نوار کردم. подписчиком дур аз ватана ғарибан хел наворҳои тоҷиконаи тоҷикистони худмона мехоҳам ки барошон нишон диям зиқишон бироя. духтаро чапотира биненака чӣ хел хушрӯ омадаги бамаза. раҳмат духтаро барои дастгирӣ. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошен. саломату сарбаланд бошен ҳамватанони азиз.